эрон тарафдори раҳбари cуфиҳоро ки моҳи гузашта гурӯҳи афсарони пулисро бо автобус пахш кард ва 3 нафарро кушта бар ҷой гузошт ба марг маҳкум намуд. ҳодиса моҳи гузашта ҳангоми задухӯрди пайравони раҳбари cуфиҳои гуноҳбодӣ нуралӣ тобанда бо нирӯҳои амниятӣ дар Теҳрон рух дод. Хабаргузории давлатии Эрон ирна рӯзи 19 март навишт ки марди муттаҳам дар куштори афсарони пулис Муҳаммад Ризо Салас барои шикоят аз ҳукми додгоҳ 20 рӯз фурсат дорад. Дар ҷараёни мурофиаи ҳафтаи гузашта Салас гуфт ки афсарони пулисро баркасона накуштааст. ӯ танҳо талош дошт аз саҳнаи задухӯрд фирор кунад. тарафдорони тобандаи 90-сола дар назди хонаи ӯ нишастанд ва сарфи назар аз ваъдаи мақомот ки нияти боздошти раҳбари cуфиҳоро надоранд, аз ин нигарон шуданд ки шояд мақомот ӯро дастгир кунанд. Тасаввуф як шохаи ирфонии ислом буда дар Эрон мамнӯъ нест, аммо фаъолони ҳуқуқи башар мегӯянд ки ҳукумати Эрон пайравони ин равия бо шумули гуноҳбодиҳо яке аз равияҳои бузурги тасаввуфро таъқиб мекунанд. бино ба маълумоти маркази ҳуқуқи башар, мақарри он дар Нью-Йорк моҳҳои ахир якчанд дарвеш дар Эрон боздошт шуд. моҳи марти соли 2017 гузоришгари Созмони милали Муттаҳид дар умури Эрон аз рафтори мақомоти давлатӣ ки cуфиҳоро ҳадаф қарор доданд изҳори нигаронӣ кард. Созмони милали Муттаҳид гуфт ки cуфиҳо дар Эрон ба таври ғайриқонунӣ таъқибу боздошт ва бисёр вақт ба ҷиноятҳои марбут ба амнияти миллӣ айбдор мешаванд.